Спальный гарнитур, Мгм. диван, тумбочка, комод, ойна. Ана акаҷон кухни гарнитуро чӣ қилар яка нархаш? Кухни гарнитур ҳозир 3 метра дорем 240. Ана рафтем ака. Не марҳамат як спальный королевский буз балай дигар. Духярсни яъне детажа дедиски кӯдакона матраси медицински қати. Не марҳамат столи барои кухня мешавад. Стенкаи белорусский Ҳамун шифонира отдельный диванш отдельно фурӯхта мешавад? мефурӯшем, фарқ надорад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Бо мо омадем барои шумода нишон додан спальни гарнитурҳои истифода бурдаги беу. Спальни гарнитур мегӯ стол, стул, кухни гарнитур ҳама чи ҳаст. Ду этажа духярсни кроватҳо, ду этажа кроватҳо ҳастед дӯстони азиз. Ҳамаша якта гап задем, ҳозир шумо нишон метем. Видеоно то охириша тамошо кунед. Шумо яктае лайк кати моро дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Як лайк мемонед, ҳамин комментарияда ягон чи менависем, одам мотиватсия мешавад. Мо ҳаракат мекунем бисёртар видео кардан дӯстони азиз. 90% одам бе подписка тамошо мекунад. Ҳамун тугмачаи сирха зер кунед, якта лайк кати дастгирӣ кунед. Як гапи дигар, ё чизои истифода бурдагӣ, меблои истифода бурдагиро мехаранд. Ҳамун номеро дар рӯи экран мешавад, ҳозир саршавишта. Дар кор боша номерошона гиред, занг занед, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен, ягон инамин спальни гарнитур маҳқур шудаги боша, ҳамин номерда занг мезанед, ҷавоб медиҳад. Ҳамон вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Мо сар кардем, рафтем. ба канали Нархтиҷи обуна шуда ҳар рӯз нархи бозор кати шинос шав. Нархтиҷи. Салому алайкум, канали Нархтиҷи. Марҳамат, мебелои истифода бурдагиму спальный гарнитур, диван, тумбочка, комод, ойна, ҳама чиз як комплект. Матрас медицинский нав, 5500, доставка, установка, дуруни шаҳри Душанбе. Ба дигар ноҳияҳои дурдаст то таксиётон бурда мерасонем. Боз ҳаст боз спальный гарнитур. Ина чӣ қилар яка? Вай шифонери ролик. Холия ё шифонери тока? Шифонера 1200 сомон. Доставка, установка ёки то таксиёшон бурда мерасонем. Дурунаш ҳам ҷои полка кардагия, ҳам вешалка кардагия. Вариантҳои хуб кардагия. Як тараф полкаву як тарафаш ҳам полка, ҳам шифонер. тарафи дигарш чанд қа гуфти яка нархша? 1200 сомон. 1200 сомон. Дуруни шаҳрда доставка, установкаш мекунем. Ана иш Башам спальный гарнитур ҳама чи тумбочка, комод, ойнаш қати 4500. Доставка, установка. Дуруни шаҳр то таксиёшон бурда мерасонем. Агар ё ҳамаш истифода бурдаги яка? ҳамаш истифода бурдаги састаниёи хуб, почти бесарапин, баъзеш камсарапин. Бисёр састаниёшон хуб. Матрасҳои медицински тоҷикӣ нав истифода нобурда. Муштарӣ чӣ хоҳише дошта боша, агар қатиш муомила мекунем. Бе доставка мегӯям, ба доставка мегӯям. Ишам шифонерам спальный комплектай, тумбочка, диван, ойнаш ҳамаш ҳаст. Аз сабаби ҷо майда будан мо боша сабира накардем. Ҳама чизош ҳаст. Диваншам ҳаст, дута тумбочка, комод, ойна ҳаст. 5500 доставка, установка. Бе доставка, установка бо муомила мешавад, бо арзон мешавад. Мақсад ҳаст одамое ки мегӯянд буда доставка дар кор нест, установка дар кор нест. Бо арзон мешавад. 5500 қати ҳамаи хизмат расониёш мешавад дохили шаҳрда. Ана ка баъд ҳамун шифонира отдельный диванш отдельно фурӯхта мешавад? Мефурӯшем, фарқ надорад. Дуни мазори отдельно мефурӯшем. Дуни мазори диваншам фурашон ёхи шифонера фарқ надорад. ҳар кумш боша мефурӯшем. Нами иш спальный беҳтарин состояние хуб дай, почти сарапина надорад. Хушрӯяд состояниш. Диваншам ҳаст, тумбочкаву ойнашам ҳаст. Ира то 56-57 хай муомила мекунем. Состояниш беҳад хубай. Дуруншам хубай, беруншам состояниш хубай. Диваншам почти бесарапина. ҳама чи комплект ҳаст? Ҳама чи комплектиш ҳаст. шифонери дигар яка? Шифонер отдельный 1800 сомон. Бе доставка боша бо муомила мекунем, арзонтаршон метиҳем. 6 дара шифонери королевский. 1000 чанд? 1800 сомон. Зур. Мо барои клиентҳои пастан ягон тумбочка падаркам дорем. Ё тумбочкаи талкадагиё ягон падаркашонам мекунем. Дивани отдельный матраси медицинский хуб дорам. Матрасам якрӯзсортш мегӯям. 170 ба 210. 1600 сомон. Қати тумбочка, комод, ойна ҳама чиш қати 2200 сомон. Як шифонериш нест, а? Фақат шифонериш нест, дута тумбочка, комод, ойна ҳамаш ҳаст. Ана вай
ва шифонер королевский ва 2500 сомон доставка установка. То Аям холи тоқи шифонер. вая Хола шифонер шифонер. шифонер монагия. Падоби ҳамё оинаву тумучка дорем, агар кадомида дар кор бошад, имена ҳамё ҳастай, бозира худаш танҳо. Ана иш ва спални комплект ака ишам ҳама чиз ҳастай. Ира 6000 сомон мегӯям доставка, установка, иха камта бо калонтарак, идиш бо баландтарак, дурусттарак, диваншам бузбаландтарак нисбат ба ёш. 6000 ами шаҳр тамоми ҷош доставка, установка мекунем. Духярсни, яъне детажа детски кӯдакона матраси медитсиниш қати 2000 сомон дохили шаҳр доставка. Мебарем то тай Падеза, ҳавлия мебарем шум. Состоянишон нормалия. Агар кадомида дар кор боша ҳаста. Ина марҳамат як спални королевский буз балай дигар диван, шифонер, ҳама чӣ дора? ҳама чи тумучкош ҳаста. Беҳад спални калон 2,85 қатина болош 3 метр мешавад. Пошои болош қати тумучкош ҳаста, комод оинаш ҳаста. Бо як комод дига отдельный алоҳида дорад. Иям қатиша? Нав комоди улангаша қати ҳамяй. Ҳамаш дар ҳами дохила меяд. Ай ду этажа фурӯшия кайна ду этажа. Детажа фурӯшия, детажара 2000 бо муомила мешавад. Бо доставка мегам, установка мегам, муштари чизе ки бугам мешавад, муомила мешавад. Спални гарнитури королевский беҳад дар ҳолати хуб. Дизайнашам ба зеби бад. Барошам полукругай. Состояниш беҳад хубай. Баришам 2,85, 2,90 дурозиш, камтар калонтаракам. Чиқриёшон чиқра ба? Чиқриёшон 60 танё. Полка кадаги ҳама вариантҳои хуби хуб кадаги. Коми заводской. Комплексаш чӣ аст якам? Комплект Ҳама чиз шифонер, қойда я? ана диван, оинаш бумошта, тумбучкош, аю парай судаги, тумбучкошам, камочам полукруган, хеле ҳамаш як модел кадаги. Нархаш? Нархша 12000 мегӯем, доставка, установка дохили шаҳрда бо муомила мекунем қати муштари. Беҳад состояниш хубай. Ягон одамое ки интерес карда бошанд, нархшам ба магазин қимат буда гирахшта. Ина марҳамат столи барои кухня мешавад, қати барои ягон ҳавлида шиштана мешавад. Чӯбӣ. Стол қати 4 та стулуш 1200 сомон. Дохили шаҳр доставка мекунем ройгон. Хай гуфтем ба таксиёрам равон мекунем, то базора, то стоянкаро равон мекунем. Ина дивани королевский 2000 сомонӣ. ин диван отдельный худаш тоқа. Бале. Ана якажон. Стенкаи белорусский намедонам куҷо боша. Состояниш хубай, 2500 сомонӣ. Масъалаи установкашам маслиҳат мекунем, барои камтар кориш бисёрай. Вай оно опарагишам нишон тедакам авшам. Оке стенкаи белорусский масъалаи установкаошона бо муомила мекунем. Доставкаошона ройгон прямой. Ана акажон кухни гарнитура чӣ хела якам нархаш? Кухни гарнитуру ҳозир 3 метра дорем, 240. 3 метра тайёр, дисплей Қазоқистон, Россия ҳастай. 3000 сомонӣ. Тайёрш? Тайёр кадаги намҷада мегирӣ мерайшан. Тайёр. Ҳама расветгош ҳастай. МДФ-иш ҳастай, МДФ-иш 3500 сомон 3 метраш. Агар мо муштариҳо заказ бихоҳанд, барои хонашон, размери хонашон қати кардан бихоҳанд, усторам дорем, рафта чен мекунад, мувофиқи дили муштарӣ установка кардан метавонанд. Ана акажон адресуна ябор гап мезадем? Адрес бозори Паншер дар барбабари Саховат продуктовӣ. Телефон бозорам буган ёфтан мумкин аст. Кӯҳнабозори Паншерам буган ёфтан мумкин аст. Номеротон? Номеро 900 16 16 89. Боз вабилон ҳастай 918 10
45 12 دو تا نمره است. романтика мо акаҷон. سلامت باشین. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.